Ассалому алайкум аз Италия бар ҳамаи шумоён, дӯстони азиз, бинандагони олиқадр. Паёму дуруд аз сайқали рӯи замин, аз Самарқанди бостонӣ ба шумо, азизони дилу дида, мухлисони гурӯҳи Орион. Гӯши дил бодо шуморо бар садои зиндагӣ, чашми дил равшан бимонад аз зиёи зиндагӣ, то хирад бошад шуморо раҳнамои зиндагӣ. Бар шумо бо ин таманно соли нав табрик бод, соли нав некӯтарин соле ба ҳар тоҷик бод. Дар соли нав, ки мувофиқи солшумории мучал соли мор асту мор рамзи хиратмандӣ, сарватмандӣ мебошад, мехостем, ки хонадони мо пурфайз бошад ва Оллоҳи меҳрубон бар аҳли хонадони мо нодиртарин сарват, ақлу хират, илму дониш ато намояд. Бо ҳазорон ҷилва ояд соли нав, шодӣ бар шодӣ физояд соли нав, арчаосо сабзҷонӣ бахшадон, ҳадя ишқи нав намояд соли нав. Барфу боронҳо намонад, чангу гард, занг аз дилҳо зудояд соли нав. Пок шояд кинаҳо аз синаҳо, сулҳу осоиш гарояд соли нав. Роҳҳоро баҳри мо созад сафед, бахти моро дар кушояд соли нав. Аз муаммоҳою мушкилҳои мо во намояд, уқда шояд соли нав. Дар ин лаҳзаҳои фараҳбахш, азизон, барои ҳар яки шумоён тансиҳативу хонаободӣ, хушрӯзгориву некрӯзиҳои оламро орзумандем. Бигзор соли нави омада истода соли пур аз шодиву хурсандӣ, соли бахту омаднок бошад. Илоҳо, соли нав ба хонадони ҳар яки мову шумо некрӯзиҳо ва хушбахтиҳоро бо худ оварда бошад. Таманно мекунем, ки соли нави 2025 бар ҳар яки мо соли пурфайз, пурбаракот, сиҳатмандӣ, саломатӣ, тинҷӣ шавад. Мехоҳем, ки соли нави омада истода бароятон соли сиҳатмандиву сарбаландӣ, саодатмандиву сурурангезӣ, соли саид, соли собитқадамӣ, соли самаровару судбахш ва сулҳу субот гардад. Соли наватон муборак бошад. Соли нави 2025 муборакатон бод, азизони дилу дида. Эй ҳамзамон, эй ҳамзабон, бо аҳли Ориён бимон.